Алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошино 01 ва Топ Мошино макаса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен бардаро. Дромадан барбар фақат шумо эҳтиромона хоҳиш якдона лайкҳоро бизанед, кадои меҳмон нестем будем подписатсия кунем бардаро масадқа. Хулас дар мошин бозори шаҳри Душанбе қарордем мошинои нархҳои дастаст ба навор гирифтагем пешкаши шумо мекунем бардаро. Шумо фақат лайкҳоро бизанед, кадоми дар чӣ навъи мошин мақбул обязательно дар комментария бинависа. Ҳар бозори омадаги мо рӯи комментариҳо вибр мекунем. Мақсад медонем аяла мошин сёмка кунира сар мекунем бардаро. Чӣ хеле ки медонен ҳами спонсори кори мо старт бозии бурдноки хидмонаи бардаро бидурен ҳама касая дастгирӣ мекунем, як чиптаи, ду чиптаи, 10 чиптаи харидорӣ мекунем, мепартоем барои дастгирии до дарактон бардаро бозия тестарак ҷанбаст мекунем бардаро, финалша ба шоҳидии хитон мегзаронем бардаро. Насиб бошад диде ки дар насиби тақдири қайм мошинчои шоҳиҷоизои беҳтарин омади айма бурди. Рақамҳои мо зери навор 556 320 салом насе чек тона партия автоматик ёкчи бозимо мешен. Марамат бардарои ҷон боз як Opel хечбеки навбатӣ дискачои спис свети бодонсвет яъне бриз шампан нархи дастрас бардаро уҷет солна утил дорад ка 4 бална кине ки нав дошта ягла хила бардаро марамат як гирд чарх мезака дари тараф пассажир кушодаи бардаро аҳамият наметем марамат ҳолати тараф як ҳолат чашкош мебинем марамат ҳолати атсекои қафош бардаро марамат атсекош марамат ҳолати тараф салон шавне ки салони хушруб дай бардарои ҷон ана тигр салон бардаро марамат ҳолати салон ана мошин дайра бакап дай коробка механик бардаро қай ҷош кандага алиш мешавам бардаро ивазш мекунем мешава биёед трос юҷа шуя якара уи ки капоча бинем ака марамат як ҳолати ана моторша мебинем бардаро марамат чашкои пеш варид нест марамат ҳолати тараф ҳолати фартуки пеш нем қак ҷош мақсад удар дора кадаги тайёр дора не ки стойкои ланҷуроно ҷош дай бардаро и гермети кадагиам бардаро ба хайра проблема нест хулас хеле задаги серьёзӣ надора нарш боша бардаро чанд сум шонем ака 38 қимат нест ака муомилаи конкрета мешава 38 000 сомон боз муомилаи конкрета мешава бардаро биё рақамота бугу ака 400 75 76 чанд 77 марама рақамо зери намуда занза алоқа дабрем бардаро хундаи аванте нархи дастаст кадоми успед кад ош шавашерои нар хулас бардаро солона ҳуҷҷат дора утил дора гарени бад арзонай бардаро лайкора заден ана ки далши видеоро бо диққат тамошо кунед мошин беруниш краска талаб нест бардаро хай гуфтем ҳуҷҷати солона утиламаш кардаги тайёр бардаро бердай мошин кор надора марамоз як ҳолати тарафша мебинем багаж шахай пешакӣ ки шода мондагием ки бароди бисёр шаб медонем ки капоту багажро мекушем мебинем сами главни қафош нозадаб дай бардаро запаска чизои раднои худаш ҷош дай марамат ҳолати тараф як ҳолати салон дарои қафои электропакет салон кожни салонай бардаро паталонш тоза 4 дар электро блокировка дар бакаҳои қатшавак коробкаш бошад автомат хай баъзеш климат контрол мешавад баъзеш не бардаро яка аванте ё элантра аванте биёй ки капочака каподу явия ҳуи нест ишкака марамат зо як ҳолати моторша мебинем бардаро абиё мотори як гишаши донси заводскои худаш марамат ҳолати фартуки пеш мошин ака мотор коробкаш тоза ака хулас мотор коробка ака мега 100% баъд дилпур омада харидорӣ кунед нарш боша 69 000 сомон боз муомила мешава рақамота бугу ака 902 346 марама рақамо зери навда занза алоқа дабрем бардаро боз як Opel Astra хечбеки навбатӣ солиш 2003 комплектатсия энҷой мотори 1.6 инжектор солиш 2003 гуфтем комплектатсия энҷой бардаро уҷат солна утил дора ака марамат як гирд чарх мезанем бардаро танаш шак краска талаб нест ака мегам мошин ай вагон як даст гаштагиай ай 2013 беҳа таъриф кардан марамат ҳолати тараф не қафоша дестем бардоем стаяк полни задагӣ дора бардаро марамат ҳолати тараф хайка моя банаворгирия марамат ҳолати тарафаш як ҳолати ибо даршуй намешава ира ака биё хай марамат ҳолати салон энҷои бардаро кабутак дари пеш электро
коробка боша механика инсанердор. Бё капо чавар дурака. Марамат ҳолати фартуки пеш бардаро. Пешиш не ки нозада стойкоила анҷононо ҳама ҷӯшида бардаро. Хулас, чанд смеш монем ака гуфти? 65 қимат неста ка? 64000 сомон боз муомила меша. Хай биёем бинем бардаро. Хай ҳама камбудио чизе буд ҳамаша фаҳмода хитон фаҳмиден. Рақамо та бугу? 900 82 71 79 Марван рақамо зери навдай занг зай алоқа дабрем. Ассалому алейкум мардуми YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ҳама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен. Ман ҳазор раҳмати калон то мегум барои дастгирӣ ба ин дараҷаи беҳтарин то бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо сарбозии бурднок рафтесак ки миқдори чиптош ай ҳама ками кам аймоай бардаро ҳам бо шанси бурд зиёд ай бардаро масадқа ровна 2 рӯз пас финал аниқ мешава бардаро метонед айҳози чиптоотона харидорӣ кунед. рақамҳои WhatsApp бениҳоят осон ай зери наворда пеши мошино дам ҳаст 556 320 салом аз чек тапато автомати иштирокчӣ бозӣ мошед нархи як дона чиптаимо 45 сомон ай 10 та бигирен якта туҳфа и 10 донагои шумо бо бугум ки призои хича дора яъне чӣ дора бардаро кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекуна бардаро фарқ надора кадом шоҳҷоизаи мара бурд мекуна дар болош як iPhone 17 Pro Max дига туҳфа карда мешава бардаро ҳамин навори мора ба камиш тай 10000 одам бина 10000 одам не ҳам 1500 одам ҷош дар нахери ядонаи чипта бихара пага да стоп чипта мешава бардаро пагаи дигаш да бардаро 100% бозира мегзаронем. Хулас дар бораи мошина як маълумотро метон бардаро нигоҳ кунед сечкачаи пеши бозора хоҳиш мекарда ина марҳамат абиё мотор ди автомат комплектация элеганс абагрев сидени лобовоёй блик ҳуҷҷати солона утилизатсия задни шторка фул ша 4 дараш электропакет сиданча хоҳиш мекарда ина ҳар дафт састафо алиш мешава бардаро сидани пеши бозор бардаро сиданча гарени тоза пеш қафош нозада чашкош тоза кадом ама чизе бурд мекуна то зира медонед ки раҳмат мора мегам ба кадом худи барои ки мошинаи зур менахе мусурка намемону ини ваз 2107 ки дидесен солиш 2011 32000 общий пробег дора родной краска родной деталай бардаро гарени камгаштагия бардаро масадқа бо дискачош хичо медонед ки ай 5000 сомон болаи дискачои размери 16 торс и хеле кашол-пашолош нест бардаро мардуми YouTube кадом инами шоҳҷоизои мора аятеш кадоме бурд куна дар насиби кадоме боша агар мошино маъқул набошатон 100% ҷош да биёем пулша мегирем не ки ман боварии комил дорум бардаро шумо ин мошиноро намефурӯшем барое ки ҳар як тай орзуи ин шумоай бардаро ба ҳамин хотир салом бинависен чектон апартен автомати иштирокчӣ бозӣ мошен бардаро дарши навори мошинбозора тамошо мекунем лайкҳо дастгирӣ бардарои ман фаромӯш намекунем ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгиритон барои диққатон рафтен навори мошинбозора дарши тамошо мекунем. Раҳмат бардаро бачаҳо сечка хоҳиш карда на марҳамат сечкаи пеши бозор як дона дискачои майбах лабовои антиблик хай тайновка уҷад тилдора гуфтем бардаро ҳамин чӣ наворотое ки оз ман шуморо нишон метам ҳамаш кор мекуна бардаро мошинаи вагон як даст гаштагия то ба кавоёш заводской худаш қад меша ҳамаш қонун қоидавиш қатия бара 4 балнаки пачка лабои блик гуфтем марҳамат видеоро нагзанда бо диққат тамошо кунед ки хеле сечко редки мешава мараз як ҳолати тарафша мебинем марҳамат ҳолати қафош марҳамат чашко тағоро умуман пусидагӣ надора бардаро марҳамат ҳолати тараф отсекоша ден озя чашкошано чашкора ден пачка самбуферакои хушрӯ чашкои тараф ҳам на панав тағораша ден то запаскои заводскои ҳама чизош дошта бардаро тағоро ки ягон чиш пусидагӣ надора хулас мошин умуман бардаро пусидагӣ надора фул шай бардаро хеле бузург дар редки мешава дарои қафо электропакет салон кожни салон мебел салон дидесен бардаро потолокш тоза мошин умуман кор надора скаменко лиф мошин хулас американест бардаро чиса германский рули мебел салони автопилот шток прибори колсадор нигоҳ кунед 4 дараш электропакет ба кавоёш қад меша бо ҳуй меша абагрев сидени ESP дошта блокировка дар климат контрол монитори Android D+ вариантҳои зурзум чизе ки ҳамин комплектация махлует ҳамаш ҳастай бардаро биё капо чакишо ҳолати фартуки пеш отсеко пешош нозада то пластмассои заводскоиё ҷош дай бардаро
Чашкой пешаварда мошин на самом деле қимат ҳам боша беҳимат ай тоза тайёр абиё мотор 2.8 цилиндра перевал хиркнак наш боша бардаро 105,000 сомон боз муомила мешава бардаро рақамо та бугу ака 550 75 бо 75 35 марама рақамо зер намудай занзане алоқа да бро 105,000 сомон боз муомила мешава баъзе бардаро мегӯянд қиматан беҳиматан бо баъзе бардаро асе дар ин нархе не ки ё бале чикои хича доранд то 120 то хидм ба чашмон дагим ҳами састени 110 120 то 130,000 сомона саъдошавиша дагим баро ки моли тоза гарини бадай рақамо яка зер намудай занзане алоқа да бро ин харидор боша.